دوستان яборга салом алейкум. Дар қисми дуюмаш дубайский павлино чихеле ки гуфтем, дар қисми якумаш дуюмаша мепартоем. Борои нав як гулоби сураи 44 хеле гули навай инаёш отдельный камера кардагем. Касе дар ин гулоб пурра дарк кунад, дар WhatsApp нависед, гулои туқqa-туққаша отдельный рӯй мекунам. Борои навай дубайский павлин материалш хеле тунуки мулоимакай, сангҳои тоза Сваровски задагай. Марҳамат тамошо кунед. Доставка ба ҳамаи ҷо дорем. Дохили Душанбе доставкаш бесплатно роҳӣ кунад. Душанбе берун доставка дорем. Россиярам доставка дорем. 5 либос боло рӯй мекунем. Хиятта дута рӯй намекунем. Сета бошад через почта, сета боло 5 та 10 та через самолет рӯй мекунем. Марҳамат. ин қисми душа, қисми сеша мепартоем. Ҳамаша дар писания пурра дар бораш менависам. Тамошо кунед.